Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Навори навбатӣ аз мошинбозори Душанбе омода шудагӣ аст, ки мо барои шуморо пешкаш мегардонем. Умедвор ҳастем, ки ҳама каса соз ҳастен, хуб ҳастен ва як бори дигар моҳи шарифи Рамазонро барои ҳамаи шумо муборакбод мегӯем. Дар ин моҳи бузург дар ҳаққи якдигар дуо кунен ва дастгири якдигар бошен. Худованди меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад ва бо дасти пур ва бо сари баланд ба назди падару модар барбигарден. Саломат бошен то видеоҳои оянда. Худованди меҳрабон нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. Range Rover Sport 2013 сол, объем 5 бензин. Хуб, ҳама наворот кор мекунад, барои электро, обогрев сиденья, мультирул. Хуб, пробегиш 122 000. Автомат ID плюс, кондиционер кор мекунад, люкам дора. Хуб, агар хафон мегирем, бинем бародаро. Глушитера спорт. Агар расход вобаста якни мешавад. Ҳуҷҷат тангрокаш ҳамаш яксола. Салон суя. Чанд аст мака нархаш? 200 та. Хоб, номро телефона бимонед. Ҳамин чанд қабат расход дорад? Вобаста якни мешавад? Агар биҷиқӣ мумкин бихӯре 18-20. 18-20. И киҷо бошавад, Европа ё ки? Шеф, ҳамун номро телефон бимонед. 901 99 14 14. Хоб, 200 000 хай бо муомилаам дора буд. Opel Duty 99 сол, объем 1.8, газ бензин, простой газ дора. Хоб, ҳуҷҷат тангрокаш 8 моҳ, ане? 8 моҳ дигар дора. Чӣ хеле баъд акам масъалаи кузовш, мотор, ходовой. Ходовойш ҳам нав карда соза. Заги пусидаги? Не, не пусидаги, газадаги надорад. Надорад. Хоб, як салоншам мегирем, салоншам як тамошо кунем. Хоб, механикай, кондиционер дора. Кор мекунад. Хоб. Ана пробег чанд ха гаштаги? Например. Намедонам, я бинохи намефаҳмам. Гирёнш мекунӣ зажиган та баъд мебурад. Зажиган гирён кунам, хеле калид амда. Мондагия? Баъд пробег 256 000 дорад. 256. Хуб, кондиционерш кор мекунад. Хуб, ҳам дани маме кор мекунад. Хайр, соз. Ана хуб, камераи хафон кор мекунад, хеле краска ва ҳамин конкрет ҳамин дардаш ҳаст, ҳамон дард бугӯям мошин дошта бошад. Бампер хафош краска задаги. Ямҷара? Бампер хафора полный краска задаги. Тамом. Чанд сум бадака нархаш? Нарша 43 та гуфтем, ака бо мошингирӣ бошад савдо мешавад. Савдои хуб дорад. Сабаб ака чия, агар муҳим набошад? Мошингирам. Мошингирӣ, ё ки Россия меравад? Не, болотар. А, болотар. Ира мефурӯшад, мошин созтар боане. Хуб, ана номро телефона мегӯя камоне? 3 0 3 0 02 02 07 07 09 09. Хоб занг мезанед, бои бародар барои шуморо бештар маълумот метаҳад. Хай бои нахрондем ҳолати мошина. Мошин ҳам шарда гаштаг ака, не? Мошин Ваҳдат. Ваҳдат, а? Мошин Ваҳдат аю. Ваҳдатда гаштаг мошин. Е-класс 211 кузофо, солаш 2008, объем 3.5, бензини холи ака, не? Америка MG. Балону нав, салона як мегирем, салоншам як тамошо мекунем. О гиза фулаяма наворот кор мекунад. Дар электро, мультирул, автопилот. Пробег 250 000, старт-стоп, автомат D+, ана кондиционерш кор мекунад. Потолок панорама. Салон устатар мегирем ба он хотире ки тамошо кунем хушрӯ. Канал YouTube чия? Автолайф ай. Автолайф. Хо. Qo'yasan bozorda. Форматик Америка MG. Ана Маноми? Наша чанд сум гуфти ака? Чанд қа расход чанд қа дорам? Расход худ зависит. Вобаста ки мешавад? Ҷиқидиш мехӯрад. Мехе максимали 13 литр. 13. 4 дискаи дига MG дорад. Падарка он бош. О, вайш падарка. Хоб 100 чанд така? 130. 130 ҳазор. Хоб номери акара мемонем, занг мезанем, хай бо муомила дора. Ана 3 0 90 32 72. Е-класс 2007 сол, объем 3.5, 6 цилиндра, газа бензин, ана Евро 4 газ дора. Хоб 5 моҳ ҳуҷҷатҳоша, 5 моҳ тонировкаш, 4 та баллон нав, номерош подарка. Алло. Салон шаҳр мегирем, салон шам як тамошо мекунем. Салон сияҳ дар электро. Хоб автопилот, мультирул, 400, пробегиш 253 ҳазор. Автомат D+, кондиционер кор мекунад, белюк, бо компютер, климат контрол. Камера хафо ҳам кор мекунам, яки ра кашишаш мош меягирем. Расход вобаста мешавад, чанд қадар вақти мошина ҳай мекунӣ тез, расход ҳам қадар бо зиёд мешавад. Ана чанд сум ака нархш? 100 ҳазор бо номерош подарка. Номерош подарка, муомила дорад. Номерои телефон намегӯяд камоне? 908 908 4 4 4 4 75 75. Хоб хеле масъалаи мотор соз. Ходовой, коробка, мотор ҳама 100%. Кашишаш? Кашиш ягон камбудӣ надорад. Ходовой, мотор ягон моторш накардам, ходовойша туп кардам, чӣ дора, короче, граната ҳамаша пачка мондаги. Тех намегӯяд. Ин вариантҳои алишӣ дорад? Дора. Хоб занг мезанем, яка барои шуморо бештар маълумот метаҳад. Хай бои нақсондем ҳолати мошина. Toyota Corolla, Corolla 2006 сол, японка. Ана объем 1,5, газа бензин, евро 4 батырмы газиш. Хоб. Чанд сира? Уҷа тамдора барноманав. Хоб, барои электропакет. Мультирул, автомат кондиционерش кор мекунад. Яъне бе перекидка боша ё ки перекидка шидаги ами? Любойш мешаванд? Барои ё барои ҳамашам хеле тарафи ростама. Ана нархша чанд сум гуфти акава? Нархша чанд сум гуфти? Нархша 75. 75 номро телефон абумона. 988 988 06 06 53 45 53 45. Хеле масъалаи кузов гарантия ҳамаш соза панҷ. Задаи падаи надорад. Вариантҳои алиши ҳам дорад, фақат сумане. Хоб, сум занг мезанед, ман умра кара мемонам бародаро, хай барои шумо раво бештар маълумот метаҳанд, хай бои нахно бинем ҳолати мошина.